салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва буғ. имрӯз 8 марти соли 2024 мебошад ва ба шумо як эълон дорам. ҳамин чиҳеле ки мебинед дар ҳаминҷа шумо ниҳолҳои пистаи бепайвандро дида истодаед. ниҳоят бақувват ҳастанд, решаҳои бақувват доранд ва ин ниҳолҳои бепайванд ба мо баъдтар омада расид. мо инҳоро заказ кардем барои одамоне ки мехоҳанд боғи писта пайванд кунанд бо роҳи арзон. ман ҳамин ниҳолҳои бепайвандро мо бо нархи арзон пешниҳод мекунем 20 сомонӣ ва боз як пешниҳоди дигар дорем. кадоме агар маблағ надорад метавонад инро аз мо харидорӣ кунаду 50% пулашро тиҳад ва баъд дар моҳи май июн рафта дар ҷояш мо санҷида мебинем, ҳисоб мекунем ва кадом ниҳоле ки нагирифтааст пулашро намедиҳад. ин хел пешниҳодҳоро ба гумонам ба шумо ҳеҷ кас намекунад ки фактически ҳамон ниҳоли гирифтаро шумо пулашро медиҳед, дигарашро пулашро намедиҳед. ана ҳамдиёрони азиз, ҳамхи пешниҳод мешинонед 50% пулро метиҳед 20 сомониро ва моҳи май июн дар ҷояш ҳисоб мекунем, кадомаш хушк шудагӣ аст нагирифтагӣ аст пул намедиҳед. танҳо ба ҳамонаш пул медиҳед ки сабзида аст ва баъд аз 2 сол шумо пайванд мекунед. худо хоҳад баъд аз 2 сол мо мухчаи инро ҳам ба шумо дастрас мекунем. албатта суроғашро меёбему, хай кадоме ки мефурӯхтаги одамашро меёбем, барои ки чунки мо аллакай 3 сол шуд оварда истодаем. имсол мумкин пистоҳои пайвандие ки мо овардем аллакай пешаш мумкин бандад дар ноҳияи бобуҷон ғафурови вилояти суғд. аз он ҷо мо гирифта метавонем мухчаашро, чунки калон шуда истодааст. мана ҳамдиёрони азиз, пешниҳоди ниҳоят муфид. 50%-ашро медиҳед, 50%-ашро баъд ҳисоб карда мебинем. чанд қадр нагирифтааст, ҳам қадар пул медиҳед. чанд қадр гирифтааст, ҳам қадар пул медиҳед. нагирифтаашро пулашро намедиҳед. ҳамдиёрони азиз, муроҷиат кунед, баҳор гузашта истодааст. ин пистоҳои такпайванд ниҳоят бақувват ҳастанд. инҳоро ки шинондед шумо боз нимашро бурида мепартоед, чунки ниҳоят бақувват ҳастанд. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.